салом дӯстон, Лигаи Чемпионҳо бармегардад. Муҳим нест пагоҳ дарс бошад ё корвои ягон мушкилии хеле калон. Ҳамаро як тараф мемонем ва бозиҳои беҳтарини марҳилаи яккашнӯиро тамошо мекунем. Давоми солҳои охир Ливерпул ва Реал Мадрид дар ду финали Лигаи Чемпионҳо байни ҳам рақобат карданд. Умуман вақтҳои охир мадридиёро бар Ливерпул дастболо мешаванд. Имшаб аз ин бозӣ чӣ интизорӣ аст? Мо барои тамошои беҳтар якчанд хабару маълумотро мегӯем, баъдан ба хабарҳои дигар мегузарем. Лайки қиматбои худро монда бошед. Ба ҳаматон тамошои хуб. Дӯстон, чӣ хеле ки гуфтем даври яккашнӯии Лигаи Чемпионҳо моро бо рақобатҳои худ хушҳол мекунад. Наполи ба меҳмонии Айнтрахт меравад. Ливерпул кӯшиш мекунад қасдияшро аз Реал гирад. Интер интизори Порту мешавад ва яке аз фаворитони ин турнир Манчестер Сити ба меҳмонии Лейпциг меравад. Чӣ гуна сюрпризҳо моро дастҳо тайёр карданд? Тамошои ҳамаи рақобатҳоро шумо метавонед бо 1x ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Як мусовӣ ва 5 бохти Ливерпул ин омори бозиҳои байнихудии дастҳо аз соли 2009 то ин ҷониб мебошад ва ҳамон бозии имшаба метавонад барои Ливерпул рақобати тақдирсоз дар ҳамин Лигаи Чемпионҳо бошад. Энфилд омода аст то деворҳои сурхи мухлисонро ба сари бозингарони Реал афтонад. суруди You Will Never Walk Alone имшаб оҳанги беҳтар хоҳад дошт. Фаворит дар ин рақобат Реалро медонанд. Ин табиист. Ливерпул айни замон дар миёнаи ҷадвали АПЛ аст. Реал дар садри ҷадвали Ла Лига набошад, таъқибкунандаи асосии Барса ба ҳисоб меравад. Аммо дар рафти мавсими ҷорӣ аллакай як маротиба Ливерпул забони хейтироҳоро маҳкам кард. Бозии муқобили Манчестер Ситиро ба хотир меорем. Ҳама ғалабаи шаҳриёро пешгӯӣ мекарданд, аммо Ливерпул рақобати мисли даврони беҳтаринашро нишон дод. Имшаб ҳам Ливерпул бояд анъанаҳои беҳтарини контрпрессинги Клопро зинда кунаду нафаси Реалро танг намояд, вагарна дар Бернабеу ин корро кардан хеле мушкил мешавад. Ба сафи Реал бозингарони асосӣ аз қабили Бензема ва дигарон ки дар бозии охирони Ла Лига муқобили Осасуна дар ҳайати асосӣ набуданд бармегарданд. Мушкили Реал эҳтимоли ширкат наварзидани Кросс ва Тучуамени дар ин рақобат аст. Дар хатти нимҳимояи дифоӣ бо эҳтимоли зиёд Камавинга бозӣ хоҳад кард. Ин ба Ливерпул бартарӣ медиҳад. Сегонаи Себайлос, Камавинга, Модрич он қадар тарсро дар дили рақиб ҷо намекунад. Ҳар дуи даста бозиҳои охири худро дар чемпионатҳои дохилӣ бо ҳисоби якхелаи 2-0 ба ғалаба анҷом расонинданд. Мухлисони Ливерпул дар пеши меҳмонхонае ки бозингарони Реал хоб ҳастанд, консерти калон ташкил карда то онҳо бехоб бошанд. Томи роҳҳо барои расидан ба натиҷаи зарурӣ истифода мешавад. Имрӯз гӯё рӯзи дӯстӣ бошад. Марсело мехоҳад ба назди дӯсти деринаш Криштиано Роналдо равад. тавре шумо хабар доред, бозингари бразилӣ баъд аз карьераи бузург дар Реал Мадрид тобистони соли гузашта ба дастаи Олимпиакоси кишвари Юнон гузариш намуд. Ин футболбоз қарордоди худро бо дастаи наваш аллакай бекор кард. Гапу чап ҳамин ки дифогари бразилӣ ба биёбонҳои арабӣ рафтанӣ аст. Дар он ҷо зери офтоби сӯзон Криштиано Роналдо дӯсти худро интизор аст. Аслан баъд аз он ки Роналдо аз Реал рафт, тез-тез хабарҳои бозии якҷояи Криштиано ва Марсело пайдо мешуданд. гуфта мешуд ки Марсело ба Ювентус меояд, наомад. ҳатто баъд аз бозгашти Роналдо ба МЮ хабарҳои зиёди гузариши Марсело ба ин даста пайдо шуданд, вале бояд иқрор шуд ки айни замон эҳтимоли гузариши дифогари бразилӣ ба Ал-Наср воқеан зиёд аст. ӯ агенти озод мебошад. гапи худро дар футболи Аврупо аллакай гуфтааст. дастҳои топ дигар сатҳи ӯ нестанд. барои ҳамин беҳтарин вариант метавонад рафтан ба Арабистон бошад. Душан Влахович метавонад ба дастаи МЮ гузарад. ин гузариш тобистони соли ҷорӣ бояд рух диҳад. дар шаҳри Манчестер ҳамлагари ҷавони сербиягиро интизор ҳастанд. Аслан Душан Влахович бояд дар равзанаи хариду фурӯши зимистона ба чемпионати Англия мегузашт. он вақт гуфтушуннидаҳо байни Ювентус ва МЮ дар марҳилаи охири худ қарор доштанд. ҳамаи маслиҳатҳо аллакай пухтанд, вале дар лаҳзаи охирин агенти футболбози сербиягӣ сади ин гузариш шуд. нархи трансфери Влахович ба дастаи МЮ метавонист 120 миллион евро бошад. тибқи маълумотҳо тобистони соли ҷорӣ манкуниянҳо боз ба масъалаи ҷалби ҳамлагари 23 сола бармегарданд.
дастаи шаҳри Манчестер дар ҷустуҷӯи ҳамлагари нави марказӣ қарор дорад. Ду интихоби асосии манкуниянҳо ҳарду дар серия А бозӣ мекунанд. Гап сари Виктор Осимхен ва Душан Влахович меравад. таваҷҷӯҳи дастаҳои топ бештар ба Осимхен равона аст. Аз ин лиҳоз МЮ роҳҳои дигари ёфтани ҳуҷумкунандаро ҷустуҷӯ дорад. Агар Осимхен клуби дигарро барои ояндаи худ интихоб кунад, пас Манчестер Юнайтед дарҳол Влаховичро ба Олд Траффорд меорад. рафиқон, чемпионати ҷаҳон ба охир расид. Ман канали Утка Геймсро ба шумо тавсия додам ва онҳое ки маро гӯш кардан пули хуб ба даст оварданд. Имшаб Лигаи Чемпионҳо оғоз мешавад ва шумо метавонед дар канали онҳо ҳар рӯз ду прогнози ройгон гиред. Пас онҳое ки мехоҳанд прогнозҳои олӣ гиранд, ба ссилкаи дар описиония буда даромада пул кор кунанд. Тод Боули як гала бозингарро ба Челси оварду як галаи дигарро ҷавоб додани аст. Зимистон дастаи шаҳри Лондон сиёсати дарҳои бозорро пешаи кор кард, аммо дарҳо барои берунаҳо боз буданд. Дохилиҳо дар даруни Челси монданд. Тобистони соли ҷорӣ 6 футболбоз аз Челси бояд раванд. Тод Боули аллакай исми 6 футболбозро гуфтааст ки бояд дар оғози мавсими нав дар сафи лондониҳо набошанд. Айни замон номи пурраи ин бозингарон танҳо ба Тод Боули маълум ҳастанд. Метавон бархе аз онҳоро бо чашмони пӯшида пай бурд. Мисол Пьер-Эмерик Абамеянг дигар дар Челси чӣ кор карданашро намедонад. Агар ҳайати захиравӣ бо як ҳайати эҳтиётӣ медошт, пас Абамеянг дар он ҷо ҳам ҷо намегирифт. Бозингари дигар бо эҳтимоли зиёд Кристиан Пулишич аст. Ин футболбоз ҳам дигар дар нақшаҳо ва проекти нави лондониҳо вуҷуд надорад. Шояд аз аввал на 6 нафар, балки исми 7 кас дар рӯйхати Боули қарор доштанд. Аммо Жоржино пештар аз дигарон ҳамаро пайхас карда ба қисмати дигари шаҳри Лондон гузашт. Рафтани бозингарони дар рӯйхати Боули қарор дошта баҳс намешавад. Ин ба мисли артиш аст. фармон мебошад ва бояд иҷро шавад. Килиан Мбаппе омодааст то ба Реал Мадрид ояд, вале ӯ чун ҳарвақта медонад ки нафари даркорӣ аст ва барои ҳамин шартҳои худро мемонад. Ин навбат шарти асосии Мбаппе барои гузариш ба дастаи шаҳри Мадрид он аст ки дар баробари ӯ бояд Ашраф Ҳакимиам ба Бернабеу оварда шавад. дӯстию рафоқати ин ду нафар хеле мустаҳкам будааст. Бародар бе бародар ба ягон ҷо рафтанӣ нест. Ин кори Мбаппе ҳикояи се дӯстро ба хотир меорад ки дар замони донишҷӯ будан дар асрҳои миёна маслиҳат мекунанд ки агар як нафар ба дарбор роҳ ёбад, дигаронро бо худ хоҳад бурд. Якеашон вазир мешаваду роҳи ду дӯсти дигарашро ҳам ба дарбор ҳамвор мекунад. Аммо интригаҳои дарборӣ онҳоро душмани азалии ҳамдигар мегардонанд. Ба қисмати охири ин ҳикоя таваҷҷӯҳ накунед. Дар ин ҳолат танҳо қисми якуми он аҳамият дорад. Мбаппе ба дастаи шоҳона меравад ва мехоҳад дӯсти наздиктаринашро ҳам бо худ барад. ин ҷо шояд маслиҳатҳои пасипардагии худи Мбаппе ва Ҳакимиам бошанд. Ашраф ки дар Мадрид дарси футбол гирифту дастпарвари Реал аст, мехоҳад ба ҳайси бозингари пухта ба Бернабеу баргардад ва он корҳое ки қаблан натавонист анҷом диҳад, ин навбат ба беҳтарин шакл онро ба сомон расонад. Ин тавр ҳам бошад нияти Ҳакимӣ нек будааст. Дар Бернабеу ба чунин шарти Мбаппе бисёриҳо розӣ ҳастанду чунин ҷараёни корро як тиру ду нишон мегӯянд. Ин метавонад яке аз камтари ҳолатҳое бошад ки се ҷониб аз кор фоида мебинанд. Реал, Мбаппе ва Ҳакимӣ ҷониби чорум PSG аст, пули калон ба даст меорад. Ва аммо бо назардошти дороии калони роҳбарияти парижиҳо маълум нест ки ин фоида хоҳад буд ё ин ки баръакс зарар. Агар Мбаппе фикр кунад ки пас аз ба Реал рафтан ҳам чунин шартҳоро монда метавонад, ӯ сахт иштибоҳ мекунад. То ин дам мисоли бузурге набудааст ки Реал нози як футболбозро бардорад. шумо дар ин бора чӣ мегӯед дӯстон? ҳатман ақидаҳои худро дар ин бора дар комментария нависед. Ба ҳамин тамом, бордигарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд лайк, комментария ва дар канал обунашдаро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.